дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳри осонаи ҷумҳурии қазоқистон. мулоқоти сеҷонибаи роҳбарони русия, тоҷикистон ва қирғизистон дар остона. лимит ё таъмири шабакаҳои барқи тоҷик боз аз камбудии обу сарфаи барқ гуфт. душанбе бори аввал мизбони мусобиқаи Grand Prix оид ба дзюдо мегардад. шиносоии раиси вилояти суғд бо фаъолияти корхонаҳои коркарди пахта дар ноҳияи Масчо. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил, саммити шашуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ва саммити Осиёи марказӣ Россия ба шаҳри Осонаи ҷумҳурии Қазоқистон сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Нурсултон Назарбоев президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро намояндагони волумақоми ҷумҳурии Қазоқистон гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. раисони ҷумҳуриҳои тоҷикистон, қирғизистон ва федератсияи Русия тасмим доранд вазъи марзи тоҷикистону қирғизистонро дар осонаи ҷумҳурии Қазоқистон баррасӣ кунанд, иттилоъ додааст ёвари президенти федератсияи Русия Юрий Ушаков. ӯ гуфт Владимир Путин, муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва Содир Ҷабборов сари як мизи музокира менишинанд. ҳамчунин ӯ илова кард ки Русия омодааст дар раванди ҳалли баҳси марзӣ миёни Тоҷикистону Қирғизистон шонаи бародарӣ гузорад. Москав ҷонибдори ҳалли дипломатии масъалаи марзи Душанбе ва Бишкек аст, гуфт ёвари кишвардори Русия Юрий Ушаков. ӯ илова кард ки ҳаводис дар марзҳои Тоҷикистону Қирғизистон метавонанд барои ноором кардани суботи минтақа истифода шаванд. ширкати барқи тоҷик эълон кардааст ки бо мақсади ба давраи тирамоҳу зимистон пурра омода намудани иншооти энергетикӣ дар рӯзҳои нисбатан гарми фасли тирамоҳ дар як қатор зеристгоҳҳо ва хатҳои интиқоли барқ корҳои таъмир гузаронида мешаванд. ширкати мазкур таъкид кардааст ки дар соли ҷорӣ норасоии мавсимии нерӯи барқ дар ҳаҷми беш аз 1 миллиард киловатт-соат пешгӯӣ карда шудааст. барқи тоҷик хабар додааст ки бо дар назар дошти пешгӯӣ шудани норасоии мавсимии нерӯи барқ эҳтимоли то баҳор басанда набудани захираҳои об дар низоми энергетикии кишвар ба миён омадааст. бо дар назар дошти пешгӯӣ шудани норасоии мавсимии нерӯи барқ эҳтимоли то баҳор басанда набудани захираҳои об дар низоми энергетикии кишвар ба миён омадааст, эълон кардааст ширкати барқи тоҷик. ширкат қайд кардааст ки барои омодагии хуб ба мавсими сармо анҷом додани корҳои таъмиру профилактикӣ дар шабакаҳои барқӣ яке аз масъалаҳои муҳим мебошад. аз ин рӯ аз ҷониби мутахассисони ҷамъиятҳои саҳомии шабакаҳои интиқоли барқ ва шабакаҳои тақсимоти барқ бо мақсади ба давраи тирамоҳу зимистон пурра омода намудани иншооти энергетикӣ дар рӯзҳои нисбатан гарми фасли тирамоҳ дар як қатор зеристгоҳҳо ва хатҳои интиқоли барқ корҳои таъмир гузаронида мешаванд, илова кардааст ширкати барқи тоҷик. ин ниҳод аз сокинони кишвар даъват кардааст ки дар давраи омодагӣ ба зимистонгузаронӣ нерӯи барқро сарфакорона истифода баранд. бо ташаббус ва дастгирии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳамкорӣ бо Федератсияи байналмилалии дзюдо соли оянда баргузории мусобиқаи Grand Prix Душанбе 2023-2026 дар шаҳри Душанбе ба нақша гирифта шудааст. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. тибқи иттилои манбаъ, рӯзҳои наздик гуфтушунид ва тасвиби шартнома ҷиҳати баргузории мусобиқа дар назар дошта шудааст. аллакай корҳо барои баргузории ин мусобиқаи ҷаҳонии дзюдо оғоз шуданд. бояд гуфт ки дзюдо яке аз намудҳои доштдоштании варзиш миёни мардуми тоҷик ба шумор рафта, ҳоло дар қаламравии кишвар дар марҳилаи нави инкишоф қарор дорад. кумитаи ҳолатҳои фавқулода бо мақсади сари вақт иҷро намудани бартарафсозии зарарҳои дар пайи таҷовузи низомии Қирғизистон ба хоки Тоҷикистон расида ҳудуди 70 сарбозу афсарашро ба шаҳри Исфара сафарбар кард. дар ин бора дафтари матбуотии кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи ҷумҳурӣ хабар медиҳад. ба гуфтаи манбаъ, дар деҳаҳои харобшуда барқарорсозии хона ва дигар инфрасохторҳо бо суръат идома доранд ва таъмири хонаҳои қисман харобшуда дар арафаи анҷомёбӣ аст. манбаъ мегӯяд раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода низ барои тақвияти корҳои барқарорсозӣ ва бунёди ҳарчи зудтари манзилҳо ба масъулин супоришҳои мушаххас додааст. илова шудааст ки комиссияҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва вилоятии таъсисёфта дар маҳалҳо шабонарӯзӣ фаъолият мекунанд. ин ниҳод афзудааст ба аҳолии осебдида маводи сохтмонӣ ва маводи ғизоӣ низ расонида шудааст.
раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҷиҳатишиносоӣ бо ҷараёни корҳои ободонию созандагӣ ва рафти корҳои саҳроӣ аз ҷумла ҷамъоварии пахта ва коркарди он ба ноҳияи Масчо сафари корӣ анҷом дод. Дар доираи сафар роҳбари вилоят бо фаъолияти корхонаи коркарди пахтаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Музаффар компания шинос шуд. Тавре иттилоъ дода шуд, корхонаи коркарди пахтаи Музаффар компания то кунун зиёда аз 2500 тонна пахта қабул намуда, беш аз 2000 тоннаи онро мавриди коркарди аввалия қарор додааст. Ин корхона соли ҷорӣ бо 230 хоҷагии деҳқонии ноҳия шартнома ба имзо расонида, дар вақти киштукор кишоварзонро дастгирӣ намудааст. зимни шиносоӣ ба роҳбари вилоят иттилоъ дода шуд ки истифодаи тухмии хушсифат боиси фаровон ҳосилӣ гаштаву ҳамзамон барориши нах то 36-37% буда 59% чигит истеҳсол гашта истодааст. дар ин корхона 36 нафар фаъолият доранд. дар идомаи сафар раиси вилоят аз корхонаи коркарди пахтаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шариф Асад босит намуд. корхонаи мазкур дар мавсими имсола бо 400 хоҷагиҳои деҳқонӣ шартнома ба имзо расонида то имрӯз зиёда аз 2500 тонна пахта қабул кардааст. дар ин корхона 50 нафар кормандон фаъолият дошта то кунун аз тарафи ҷамъият зиёда аз 700 тонна тиллои сафед коркард шудааст. раиси вилоят ба роҳбарони корхонаҳои коркарди пахта дастур дод ки кишоварзонро ҳаматарафа дастгирӣ намуда ҳарчи бештар пахтаро қабул ва коркард намоянд. ёдовар мешавем ки дар ноҳияи Масчо 10 корхонаи коркарди пахта фаъолият дошта, то ба имрӯз ба ин корхонаҳо беш аз 17 000 тонна тиллои сафед ворид карда шудааст. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.